салом алейкум, хуш омадед ба канали ман. имрӯз ман баъзе хабарҳои муҳимро ки дар Русия нисбати муҳоҷирон ва шаҳрвандони хориҷӣ сар задааст ба шумо, яъне ки он хабарҳои муҳимро, он навигариҳоро мерасонам ва ғайрин. ба баъзе саволҳои шумо ҷавоб медиҳам, саволҳое ки такрорӣ нестанд ҷавоб медиҳам, саволҳое ки такрорӣ ҳастанд дар видеоҳои ман он саволҳо ҷавоб дода шуданд, ман ҷавоб намедиҳам. якум ин ки бисёр инсонҳо савол медиҳед, пеш аз ҳама аввал канал даромада, канали ютуби ман бемалол даромада худатон ҳамон видеоро бинед, кадом видеое ки агар ба шумо лозим аст тамошо кунед, гӯш кунед, ба саволи худ ҷавоб наёфтед, баъд дар поёни комментария саволҳои худро гузоред. дуюм ин ки ман садҳо маротиба такрор кардам, ба ман занг назанед, на ватсап, на имо, на мессенҷер, на ба воситаи одноклассник занг назанед. беҳуда занг мезанед, чунки ман занг қабул намекунам, зангҳои телефониро қабул намекунам. агар касе зарур аст, ягон мусибат, ягон рӯзи сиёҳ дар сараш омадааст, маҷбур аст, ҳамонам нависад ки ман ҳамин хел мусибати вазнин дар сарам омадааст, мумкин аст занг занам. ман анамо ҳолада ховай шаб бошад, хо рӯз бошад, нафаре ки ягон мусибати вазнин дар сараш омадааст ва мехоҳад маслиҳати ҳуқуқӣ гирад, ман ба ҳамон инсон ҷавоб медиҳам. ғайри ин ба дигар саволҳо ман ҷавоб намедиҳам, умуман ҷавоб намедиҳам. барои аввай сарсону саргардон нашавед, вақти қимати худро беҳуда нагиред, занг назанед. саволҳо бошад дар поёни анми видеои камин ютуби ман дар комментария саволҳои худро навистан гиред, бемалол навистан гиред. саволҳои шуморо ман хонда як видео када ба шумо ҷавоб медиҳам. агар ман ба ҳар яки шумо дар ватсап, дар имо, дар мессенҷер, дар одноклассник ба зангҳои телефонӣ 1 соату 1.5 соату шита ба шумо гап задан гирам, баъзеят агар савол доданро сар кунед, соатро нигоҳ намекунед. манам изои муъмин ҳаромай гуфта аз рӯи масалан дини ислом рум намешавад ки ба шумо гӯям ки инсон 1 соат зиёд шуд ки савол дода истодаӣ. манам зиндагӣ дорам, вақт дорам ки дар ҳар як корам бо нақша кор барам. баъзеаш савол додан мегирад, гап задан мегирад дар ҳамон телефон ё ба воситаи телефон, фикр намекунад ҳамин инсон вақт дорад ё не. пеш аз савол додан якум ин ки навис, ман имконияти гапзанӣ бо ту дорам ё надорам. дуюм ин ки занг мезанӣ, масалан фикр мекунӣ ки ман мумкин ҳамон вақт дар як идорае ҳастам ки умуман мумкини гап задан нест. занг задан мегиранд. вақти овози телефонро пас кунӣ, мешавад ки зангҳои муҳимро масалан нофаҳмида мемонӣ. нафароне ки беҳад зарур ҳастанд занг мезананд, телефонро пас мекунем, хомӯш мекунем, дар вақташ анаму зангҳоро мо бардошта наметонем. барои ҳамин ман чандин маротиба хоҳиш кардам, вақте савол доред, зарур нестед, ягон мусибате ба сари шумо наомадааст, галасавой равон кунед ё ки сообщение нависед, паёмак нависед. аз ҳама хуб дар ҳамин поёни видеоҳои анамин ютуби ман агар шумо саволҳои худро нависед, ман тезтар онҳоро мехонам, чунки ман зиёд вақтам дар ютуб мегузарад. одноклассник, мессенҷер, фейсбук, имо, ватсап на он қадар медароям, на он қадар истифода мебарам. фақат дар ютуб ҳастам ман. ғайри канали худам ман аз ютуб бисёр чиза мехонам, гӯш мекунам. фақат дар ютуб яъне ки банд ҳастам, дар ҳамин ютуб ҳастам. вақте шумо саволҳои худро дар поёни ҳамин видеои ман дар ҳамин комментариҳо менависед дар ютуб, ман тезтар мебинам ҳамон саволи шуморо. тезтар мебинам, мехонам, саволи такрорӣ бошад, дар бораи саволи шумо видео дошта бошам, ҷавоб намедиҳам. мехонам, ҷавоб намедиҳам, чунки худатон ёфта аз видеои ман гӯш кунед ва истифода баред. вақте бинам ки ҳамон саволи шумо да ман видео надорам, ҳатман вақт ёфта як видео када пешниҳод мекунам. ҳеҷ касро намехоҳам ранҷонам, чунки вақт имконият намедиҳад ки ман ҳар як лаҳза ба ҳар як инсон ба воситаи телефон 1 соат ё 1.5 соат гап занам. барои ҳамин ба ман занг назанед. дар поёни ин комментариҳои ютуб саволҳои худро нависед. саволи махфӣ бошад, имконият надошта бошед, манам инсон ҳастам, мефаҳмам. хо ватсап, хо имо, агар рақами телефони мана ёфтед ё мессенҷер, одноклассник, дар саҳифаи шахсии ман паёмак сообщение равон кунед ё галасавой равон кунед. вақт шуд ҷавоб медиҳам. барои ҳамин занг назанед, чунки ман зангҳои телефонида ҷавоб додан имконият надорам. хабарҳои муҳим ҳаминро гуфтаниам ки
ба ҳамагон маълум аст ки дар Русия нафароне ки кор мекунед бояд донед рӯз то рӯз баъзе ширкатҳо, компанияҳо, ҷойҳои кор, ширкатҳои сохтмонӣ яъне ки шаҳрвандони хориҷиро аз кор хориҷ карда истодаанд, яъне сакрашени рафта истодааст. ин вобаста ба худи ҳамун коргар аст, роҳбар аст ки мумкин вай дар ҳамун ширкаташ, дар ҳамун компанияш яъне ҳисобу китоб мекунад, нақшаро мебинад ки яъне имконияти дигар маош додан надорад. масалан барои ҳамин ҷойҳои кориро кам мекунад. барои ҳамин ба шумо гуфтаниам ки сакрашени зиёд рафта истодааст, яъне ихроҷ зиёд карда истодаам. Ба забони русӣ илова мекунам, чунки ба забони тоҷикӣ вақте гап мезанам зиёд инсонҳо намефаҳманд, бо ҳамун саволро ба ман медиҳанд. барои ҳавай баъзе калимаҳоро ба забони русӣ гап мезанам. сакрашени рафта истодааст. шумо ҳам ҳамин хел интизор нашавед ки кай роҳбари корхона шуморо даъват мекунад ба кабинет, мегӯяд ки фалонӣ шумо аз кор ихроҷ шудед ё ки сакрашенӣ шудед, ман имконият надорам. шумо инро интизор нашавед. шумо ба ҳар ҳол аз баъзе ҷо кор кофта, масалан бо хуб аст, ягон ҷойҳои корӣ ёфта тайёр карда монед, ягон шиносоро ҳамватанора пурсед дар бораи кор. вақте ки агар аз ин кор хориҷ шудӣ, даро мегузарӣ ба дигар кор. бекор истодан худатон медонед ки ҳама зиндагӣ дорад, оила доред, фарзанд доред, пули патент меспоред, пули иҷора меспоред, яъне хӯрока, роҳгиро, ҳама ин расходай дар Русия. ҳамаро медонед худатон. барои ҳамин гуфти русо зарани тайёр бошед. анами ихроҷ, сакрашени яъне ба дараҷаи аъло рафта истодааст. баъзеҳаш масалан корхонаҳо имконият надоранд, коргари бисёр гиранд, маош диҳанд. баъзеаш намедонам бо кадам сабабҳо бошад, баъзе яъне ки мансабдорони рус баромад мекунанд. агар шумо гӯш кунед, хонед навигариҳоро дар ахборҳо, ҳатто баъзеаш баромад мекунанд ки шаҳрвандони хориҷиро зиёд ҷои кор додаед дар ширкатҳои сохтмонӣ ё ки масалан таксӣ меронанд. бисёрашро масалан мегӯянд, рӯи рост мегӯянд, баромад мекунанд ки сакрашенӣ кунед, хориҷ кунед, то ки шаҳрвандони Русия ҷои кор ёбанд. шаҳрвандони Русия ҳам дар таксӣ кор кунанд ё ки масалан дар ширкатҳои сохтмонӣ кор кунанд. ба онҳо ҷои корӣ зиёдтар масалан таъмин кунед. бинед ки бо ҳар сабаб яъне сакрашени дар ҷои кор ё ки ихроҷ кардани ҳам шаҳрвандони хориҷӣ ё муҳоҷирон рафта истодааст. барои ҳамин бепарво набошед. ҳамватанон якдигарро дастгирӣ кунед. дар кадом шаҳру вилояту област ҳастед, нафароне ки агар метавонед ҳамватанонро дастгирӣ кардан, масалан эълон кунед, фаҳмонед, якдигарро дастгирӣ кунед дар ҳолате ки касе ихроҷ аз кор мешавад, ронда мешавад ё ки масалан сакрашенӣ мешавад, ҳатман дастгирӣ кунед, чунки ҳар як шаҳрванд бо як масалан умед ба Русия омадааст ки кор кунад, чунки маҷбур шуда омадааст. масалан медонед ки патент кардааст. барои гирифтани патент чӣ қадар расходҳо мешавад, ҳаматон медонед. ҳама медонад ки то 30,000 рубл расход мешавад, аз роҳгиро то ҳуҷҷатгузорӣ. масалан хароҷот кардааст, пули патент ҳар моҳ меспоранд. барои ҳамин ноумед нашаванд. дастгирӣ кунед, якдигарро дастгирӣ кунед дар ин рӯзҳои вазнин, чунки бекор намонанд. ғайри нафароне ки савол доде дар бораи ҳуҷҷатгузорӣ, баъзе инсонҳо савол медиҳанд ки оё шаҳрвандони Ӯзбекистон, Тоҷикистон барои гирифтани РВП справка о несудимост меоранд ё не? анами саволро ба ман додед, чунки ман дар видеои пештара қайд накарда будам. ба саволи шумо ҷавоб медиҳам ки давлатҳое ки виза доранд, бо Русия виза доранд, раводид доранд, онҳо ҳатман справка меоранд о несудимост. давлатҳое ки виза надоранд, масалан Ӯзбекистон, Тоҷикистон, справка намеоранд, чунки худи ҳамин Русия дархост запрос карда талаб мекунад аз МВД, ҳамун давлатҳо мегирад. чунин справка аз шумо талаб карда намешавад барои гирифтани РВП. дар амони худованд бошед. саволҳо бошад дар поёни видео, дар комментария дар YouTube нависед. вақт шавад ба саволҳои шумо ман ҷавоб мегӯям.